салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд раунд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо буна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар яки мост. пас дар канали мо буна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаш шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якка мошини фурӯши мо Hyundai Atos мебошад ки соли барори 6997, объеми мотори 1.3, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. камрасходай, салон тоза, мошин барои хидм тайёр кардагиай, Россия рафтесам, срочно сум дар кор шидай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 24000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 157000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 94 00 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо ВАЗ 2107 мебошад ки соли барори 2006, объеми мотори 1.3, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор карбюратор 03 кожни салон кашишиш зурай савдо мешавад. савдо пеши мошин да мошин бе камбудиай зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 111000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 96 16 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо BMW 5 серия мебошад ки соли барори 2007, объеми мотор DV3, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин полни фула ягон дард надорад. харидор бошӣ бо чақчақ мекунем. мошин на панава ягон задагӣ пусидагӣ харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 89000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 583000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 001 01 43 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6998, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст авагреф сидени оинаҳош қатъ мешавад, кондитсионер лук дорад. мошин беҳтаринай, мошин на панавай, состояниш зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 80000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 524000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 00 08 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Pilastra F мебошад ки соли барори 6996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе расходай, мошин ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 262000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 90 60 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Toyota Camry мебошад ки соли барори 2011, объеми мотор DV4, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин кондитсионер, печка 100%, хадаҳои 100%, мотор 100%, коробка 100%, мошин вагонай на панавай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 90000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 589000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 70 43 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6998, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудиай, задагӣ пусидагӣ харошидагӣ варидкардагӣ надорад. бе расходай мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 65000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 426000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 36 36 37. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои Hyundai Avanti мебошад ки соли бароришаш 2010 объеми мотори 1.6 сӯзишвориш газ коробка педачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст састаниш тоза айвагон гирифтана 4 моҳ мешавад ҳай кадам кузов мотор 100% наваротош полни кор мекунад коробка тоқа вайрона дига ҳама ҷош 100% қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд нархи мошин 60000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 393000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 007 22 15 05 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳа мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2000 объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мотор коробка зурай мошин элегансай задни камера монитор Android хадавои 90%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат нархи мошин 46000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 930 55 77 44 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшимои Plus Raji мебошад ки соли бароришаш 1998 объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин бе камбудия ягон дар надорад кондитсионер дорад 4 дар электропакет қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 249000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 904 35 55 08 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Chevrolet Lacetti мебошад ки соли бароришаш 2006 объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошин бе камбудия задагӣ пусидагӣ харошидагӣ надорад савдо мешавад савдо дар назди мошин қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 28000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 183000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 915 30 06 30 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1994 объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бе расхода ягон камбудӣ надорад ягон дард надорад задагӣ пусидагӣ навай қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 249000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 918 96 03 03 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Daewoo Matiz мебошад ки соли бароришаш 1999 объеми мотори 08 сӯзишвориш бензин коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошин алиш мешавад фақат ба Opel Caravan мошин бе камбудия напа навайзадагӣ надорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 20000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 131000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 888 88 44 27 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Pelastra F бошад ки соли бароришаш 1997 объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад савдо мешавад мошин раднои ҳамаш мошин бе камбудия напа навай қарор дорад ин мошин дар ашт нархи мошин 26500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 173000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 937 09 00 89 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 бошад ки соли бароришаш 1986 объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад бензини холӣ газ надорад ҳуҷҷатоша нав кардам 11 моҳи дигар харидори аниқ бошад занг занад бо муомила дорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 10000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 65000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 888 87 87 83 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.6, сӯзиш бориш бензин газ, коробка педашаш механика дар ҳамҷузҳои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошин кам бодӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ ва ридкадагӣ ҳам надорад. Қарор дорад ин мошин дар Иста Равшан. Нархи мошин 28 000 сомонӣ ва рубли ҳозира гардонем 183 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 918 17 37 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.